наваскарон савганди садоқат ба ватан ёд намуданд. Ба ин муносибат дар қисми низомии 45025 Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷамъомади тантанавии идона доир гардид. ҳайати шахсии сарбозони давлати тирамоҳӣ бо тантана савганди ҳарбӣ ёд карданд. нерӯ ва ҳаёти худро дареғ надошта ватанро мардонавор ва моҳирона мудофиа мекунам. ҳама душворию маҳкумиятҳои хизмати ҳарбиро исботкорона пас сар мекунам. сирри давлатӣ ва ҳарбиро қатъиян пинҳон нигоҳ медорам. агар ман ин қасами тантанавори худро шиканам, бигзор ба ҷазои сахти қонун ва нафрати халқ гирифтор шавам. дар ҷамъомад баробари сарбозону афсарони қисми низомӣ инчунин раиси Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндагони макомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Қайроқуму ноҳияи Бобуҷон Ғафуров ва волидайну пайвандони наваскарон ширкат доштанд. имрӯз шумо сарбозони ҷавон дар ҳузури ҳайати роҳбарии кумита, падару модарон ва ҳамхизматони худ савганди садоқату вафодориро ба ватани азизамон, халқи сарбаланди Тоҷикистон ва президент ҷумҳурии Тоҷикистон ёд карда ба ҷиҳати адои хизмат ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил хоҳед шуд. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон қарзи ҳар шаҳрванди бо нангу номус вазифаи мушкил вале пурифтихор аст. дар моддаи 43 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон омадааст: ҳифзи ватан, ҳимояи манфиатҳои давлат, таҳқими истиқлолият, амният ва иқтидори мудофиаи он вазифаи муқаддаси шаҳрванд аст. баъди маросими савгандиёткунӣ гашти низомӣ аз ҷониби сарбозону афсарон анҷом дода шуд. ҳамчунин таъкид гардид, ки дар қисми низомӣ дар раванди хизмат ба омӯзиши сарбозон ҳангоми рух додани офатҳои табиӣ аҳамияти махсус дода мешавад. ҳадаф аз чорабини имрӯза маъракаи қабули савганди ҳарбӣ аз он иборат мебошад, ки имрӯзҳо на танҳо дар қисми ҳарбӣ мо, балки дар тамоми қисмҳои ҳарбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон маъракаи қабули савганди ҳарбӣ гузошта истодааст. сабаб асосӣ дар он аст, ки сарбозони имрӯза бояд ба қасами қабулкардаи худ содиқ бошанд, ватанро ҳамчун модар муҳофизат кунанд, дӯст доранд. ҳангоми боздид аён гардид, ки дар қисми низомии мазкур тамоми таҷҳизоту техника ва лавозимоти наҷотдиҳӣ муосир мавҷуд мебошад. барои сарбозону афсарон аз ҷониби мутахассисон омӯзиши тарзи истифодаи лавозимоти наҷотдиҳӣ ва машқҳои наҷотдиҳӣ гузаронида мешавад. дар чорабини имрӯза аз маҳорату малакаи сарбозону афсарон ҳангоми рух додани ҳолатҳои фавқулодда санҷида шуд. онҳо бо иҷрои якчанд намуди машқҳо ҳолати омодабошии хешро намоиш доданд. نه تنها امروز بلکه در دوام 2 ماهی که ما در اینجا ادای خدمت میگذرانیم با ما یک چند بارها آمده چنین درس ها رو آموزاندن و خود دیروز هم همین گونه درس ها رو با ما آموزانده بودن، درس های فهماندهی آموزانده بودن. کلی مهمانان چاربینی امروزه از شرایط بودباش سربازان و افسران دیدن کردند. خوابگاه، آشخانه و دیگر شرایط زیستی سربازان قناعت بخش دانسته شد. از چنین شرایط خوب زیستی سربازان والدین و پیوندانشان نیز اظهار قناعتمندی بیان کردند. گزارش سینا غفوری، منوچهر بختیارزاده برای برنامه اطلاعاتی پیام روز.